Koma HP. Mr. MK Fit Koma HP. барои ки ман бахшам ту вақте ақиб гардон чӣ ба ки хотирит ай ҳамаро гардондам ҳайфи ашкои ба ҷоие ки мерезам ба ёдат баргаштане мурдантам мехом вақте миям ба ёдам ба кети даридаги ай қафои ту давидан ҳар шаб нолаҳои дили шикастара шунидан ҳама астима додам да ишқе ки ғайри дард ҳичи надод нашнав дилера ки мега баргард кош ту медонисти ки дард чӣ хел қинай дидан хандаи тура ба ҷураҳои кӯдаки ман ки май паси ту гаштум мувоай қафой даршидам имрӯз болои вазифаҳа намадамай хона шиштам ба ёди туе ки ай ман нести ҳиҷ вақт намешай ай пеши чашм дурӣ не ки ай дил намерай иқа азоба доди не ки да охир бераҳм ба ханда алвидо мегумон бусӯза ҷигарам хато карди азизам ҷафо карди азизам маро ту маҷнунӣ сагро карди азизам бӣ ман бимирам танҳо миёни дарду ғамло аз ишади муҳаббат надидам ҳеҷ таманно бӣ ман бимирам танҳо миёни дарду ғамло аз ишади муҳаббат надидам ҳеҷ таманно дилу айта набаде ҳеҷ вақт намешава те қадри хета дона қадри ӯ ҳам пас мешава ба зону задани ту ашқрезон лаза падлоҳаю яки да пешаш пасти баротай ҳама болоҳай ай пишташ дачи ҳоли ғайри азоби холи бас ки сари вақтай токая ишқ менолӣ барое ки қадри хета пас мезани да пеши ӯ фаромӯш ки қинам боша дила канда гираю ӯ хит яки мегира медони ку принсеса диди фарқията сарахам нака намезеба ҳота марди ку сар бошад тоқи бисёра ашка тозакай чашма тақдир дигаша миёра неки бади рафтанаш дил қатиш мерава пеши чашм сиёҳ хун дарак медава оли азоб да пешаямашай сар мегзара дилишқиява нагу айта намешава хато карди азизам ҷафо карди азизам маро ту маҷнунӣ сагро карди азизам бӣ ман бимирам танҳо миёни дарду ғамло аз ишади муҳаббат надидам ҳеҷ таманно бӣ ман бимирам танҳо миёни дарду ғамло аз ишади муҳаббат надидам ҳеҷ таманно